ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дом чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, барои шумо метавонед сурат маълумот шавад дар рақамҳои ватсапи экрандаро, ки мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира рӯй кардам мо қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд бо нархи арзон аз территорияи шаҳри Душанбе, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар, тарафҳои Қумсангӣ, тарафҳои шаҳри Турсунзода, тарафҳои ноҳияи Ёвон, тарафҳои шаҳри Кӯлоб, тарафҳои Рудакӣ, тарафҳои ноҳияи Ҷалолиддин Балхи, Румӣ дӯстони азиз ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки нархҳои арзон қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ва инчунин квартираи фурӯшам аз территорияи шаҳри Бухтар, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Душанбе ва тарафҳои Рудакӣ ва тарафҳои Турсунзодаи хел квартираҳо ҳастанд. нархҳои арзон аз 40-50-60 ҳазор сомонӣ то мақсад ки қариб ки 1 миллиона хона ҳастанд дӯстони азиз. ва курси имза бошад 112 сомону 90 дирам дӯстони азиз. навори имзаро сар мекунем, хоҳиш ки лайкҳоро занем, марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Россия ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кадом компания муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка акаи Нозима. акаи Нозим уже таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Россия қабул карда ба самти Тоҷикистон мебаранд. ҳарчори ҳамин рақамҳошро кор мекунанд, ҳарчори дӯстони азиз ватсап ва рақамҳои Тоҷикистоншам ҳастанд. агар бори шумо 800 кило боло бошад, худашон омада аямун ҷои зистон бори шуморо қабул карда ба Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Бухтар, Калхозобод, Кӯлоб, дӯстони азиз Қумсангӣ, Московский, шаҳри Нав, Регар ҳамин тарафҳо оварда мерасонанд. обшим ба бисёр шаҳри ноҳияи Тоҷикистон оварда мерасонанд. агар шумо дар ягон адреси ки ягон ноҳияе ки бошад ки мо нагуфта бошем, бо шумо занг занед, ай худашон пурсед. шумо метавонед ки бо айноми канали мо гап занед, мумкин бо ба шумо ягон дастгирӣ мекунанд. компания боварӣ, компания акаи Нозим. марамат дӯстони азиз, занг зада бо ҳамаша аниқ карда ва пурра карда аз рақамҳошон гирен. марамат. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастед дӯстон, срочно ҷои беҳтарин да. хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар мелкабинат, кӯчаи Ғалаба дӯстони азиз, ҷои беҳтарин. ию тарафи дайрода наистаи ҷои зурда дӯстони азиз, ҷои беҳтарин да. шаҳри Ваҳдат, мелкабинат, кӯчаи Ғалаба. дӯстони азиз, ҳавлишон хай майдак аст, мақсад ки ҳавлишон майда, яъне ки хонаи проектҳои дуэтажа, ҷои зурда. 5 дар хона дорад дӯстони азиз, датаи дигар верандаи калон. 5 дар хона дорад, обсветош пастяйне. обсвети хона мақсад ки ҳамаш пастяйне, хеле светош намеорад. дӯстони азиз, ҳам дар боло, ҳам дар поён ҳоҷатхона бания ҳар як кадомшуда ҳаст, ҳам дар боло аст, ҳам дар поён аст. хоб обсвет хеле гуфтам пастяйне аст, хонаҳо хай ремонт дорад, барои зиндагӣ дӯстони азиз мешавад. хоб то бозора наздик аст, 3-4 минут масҷид наздик аст дӯстони азиз. мағозаҳо ҳастанд, мағоза мақсад бозор, масҷид дар пеши хона наздик аст. хайч хеле ҷои беҳтарин ва нархаш нархи арзон. нархи хона 380 ҳазор сомонӣ аст, бо муомилаи хуб дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, дуюмаш рақамҳои инашам дастӣ 72, инашда ватсап доранд. шаҳри Ваҳдат, мелкабинат, кӯчаи Ғалаба дӯстони азиз, ҷои беҳтарин да. хона дуэтажа хона аст. ҳар ду рақамҳошон кор мекунанд. шахсоне ки мехарен, маромади рақамҳошон занг занед, дигар маълумоти пурраша аз худашон срочна муомила дорад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор дӯстони азиз, назди балниса ва мактаб, маршрути доимии 56 ва 45 мегзарад. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин маслуҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастанд, ки бо ремонтҳои замонавӣ. 14 хона. доимӣ мегӯяд об дӯстони азиз ҳаст, об качалка ва дигар об дорад дӯстони азиз. хоб хай мақсад адреса гуфтем. нархи хона ҳамагӣ 570 ҳазор сомонӣ аст, бо муомила ва савдо дорад. нархи хона 570 савдо дорад. оиди хона дӯстони азиз, шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан, дар рақамҳои поёмида сайти сел занг занед, маълумоти пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирем. марамат. ва одамое ки ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот хоҳед ки реклама кардам, дар рақамҳои болобуда 885 12 20 ватсап, имо, телеграм дорад. мақсад хона, мошина, ягон компания, ягон аппарата, ягон маҳсулота рӯй кунед, мо мақсад ки рекламада фурӯшда мегузорем. дӯстон аз хоҳиш ки лайкҳоро занед. я лайк бепулай ва ҳамин навори моро дар рафиқотон падилча шавед.
мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар дар 1 микрорайон наздикии Кӯхи Нур, мактаб, литсеи Садиқ, аптека ҳамаш дар наздикии азиз срочна фурӯшӣ. хоб духонага квартира аст ки дар дуюм мошина қарор дорад 42 квадрати метре. дӯстон аз асосии ами якхонагара духонага мегӯяд кардаги ҳастем бо ҳамаи качествени чизошкатияе. хоб бо симои расистки мегӯяд монтаж шудаги бисёр чӯша мегӯяд бо чизои оригинал мегӯяд мақсад ки хонара ремонт кардагем. об свет ва термис ҳамачи ҳастае. хай ҳамачи дар наздикиш ҳаст дӯстон азиз 42 квадрата якхонага духона кардаги ҳастам бо ҳамаша аниқада мегирем. нархи хона, нархи ами квартира 295 000 сомонӣ аст. муомила савдо дорад. оиди квартира дӯстон аз шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи иловагӣ хоҳед агар барои фаҳмидани худатон, ина шумо занг занед ба шумо маша фаҳмода ва арзона мекунам. одамое ки аз дар навори мо агар ҷои маъқултон квартира маъқул хона маъқул ки наёфта бошем, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо дар кӯрасем, дар видеои оянда гуфтагӯтон пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Исмоили Сомонӣ гуфтага дӯстони азиз дар Ваданасоз. духонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад 38 квадрати метре. хона дӯстони азиз ремонт дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ медорем, фақат зиндагӣ мекунем, не ки доми нав нест, домои намедонам советска пешинаи домои пастака дӯстони азиз бо хахтон аниқ када мегирем. нархи квартира ҳамагӣ 330 000 сомонӣ аст ки боз муомила ва савдо дошта. то қасу мехолаем варианти алиширам дод 330 000 сомон савдо дорад. дӯстон аз бо хай занг занем бо ҳамаша аниқада аз соҳибшон гирем дар Ваданасоз гуфтаги аст бо гуҷо шудаем мепурсем ами дом аст дӯстон ами якум ошина давдаем шахсоне ки мехарем ара ман занг занем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 40-солагии муҳоҷират гуфтаги аст соҳибшон дар тарафҳои Камсамол дар мегӯяд тарафи муҳоҷиро ами хел номонди аст соҳибшон. хоб 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардаги аст ки хона коробка мақсад ки бе ремонт дӯстони азиз нами хел мефурӯшам. нархи ҳамагӣ 100 000 сомон модаи соҳибшон бо қатъи хичон гап мезанем. шаҳри Турсунзода дӯстони дар 40-солагии муҳоҷиро мақсад ки Камсамол дар мегӯяд соҳибшон муҳоҷиро. хоб ҳамиқа маълумотош хеле дӯстони азиз кам аст. дар ин рақамҳошонам ватсап ҳам дорам. шахсоне ки мехарен ягон маълумоту иловагӣ хоҳен агар фаҳмидам дар рақамҳои поёмдашон занг занед. дӯстон азиз хай мо меҳнат мекунем барои шумо хонаҳои арзон ва хонаҳои мисол дар нархҳои дастрас мақсад ҷудо карда ба шумо пешкаш шумо ҳам дастгирӣ кунед, лайкотона занед ва навои моро хоҳиш то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои дӯстони азиз бозори Бахта ноҳияи Сино шаҳр мегӯяд дохил мешавад. дӯстони азиз 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона аст ки хона катесчай ду хона дар боласт, ду хона дар поин аст дӯстони хаяки калон нормалияе бо дар берун мегӯяд ятага мегӯяд недастроени кухня ҳам дорем дӯстони мегӯяд соҳибшон. хоб хона мегӯяд обсуд мегӯяд пасияни ҳастае, ҳамомшам мегӯяд ҳастае дар якум ошина. хоб нархи хона ҳамагӣ 500 000 сомонӣ аст бо мегӯяд муомила дорад. хоб дӯстон аз алишам мешавад мегӯяд вариантҳои алишам ҳаст мегӯяд метавонед ки хай пешкаш кунед. хоб хона мегӯяд хай катесчай нами хел сайстени дар хона равуд ки дар поён. марамат шахсоне ки мехарен аз рақамҳои поёмда маълумотои пурра шуда дӯстони азиз худтон гиред. лайко аз шумо видеои нав аз тарафи мо. мегзарем ба ҳафтум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун Хумсангир дар мақсад ки далилан дӯстони азиз далилан гуфтаги аст 12 сотиқ замин дӯстони азиз масоҳат дорад ки як дар хона кардаги аст. хай намихел ҳавлии фурӯшӣ аст срочна фурӯшӣ бо нархи 40 000 сомон дар Ҷайҳун мақсад ки далилан дӯстони азиз. хоб рақамошо мондагӣ аст ростга маълумотош хеле кам аст. касоне ки дар кӯра аст ки мехарад ягон маълумот гиранд агар рақамҳои пурра занед маълумотша худтон гиред. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Корво гуфтаги аст роҳи тутопеши масҷиди муфтӣ. дӯстони азиз духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад 41 квадрати метре. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дӯстони азиз. қолинҳо мегӯям места, парда, термис, кондитсионер, диван, шифонер, кухни, мебел ҳамаш дӯстон аз местад
хай дар наздики хона ҳама чӣ ҳаст бо ҳама шароитҳои зиндагӣ. дӯстон азиз, нархи квартира 410,000 сомон аст, бо муомила ва савдо дорад. хоб одамое ки мисол мехарин ягон маълумоту иловагӣ хоҳен агар оиди ними квартирае ки мо мондагӣ ҳастем маълумот гирифтам, аз рақамҳои поёнда занг занем, маълумотҳои пурраша гирем. тоқа суми холия мега илтимос мега фақат кан кардана харидорро, беҳуда мега занг занем, фақат суми холи алиш намеша. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар Тетстон азиз. духонага квартира аст ки дар 7 мошина қарор дорад, 43 квадрати метре. ҳуҷҷатош мега шартномаваи дӯстони азиз. хобина ҳамомош дӯстони азиз, калидорош, ошхонаву банияу кухни ҳамашон суратош ҳаст. бо диққат тамошо кунед. хай квартирам мақсад ки уже тайёра бигем. нархи квартира 312,000 сомон мондиан соҳибшон. бо хати хитчон гап мезанем. рақамошо мондагӣ маълумотҳои пурра ва аниша мегирӣ. ин қадар бо корш мегирӣ, балконшо мегад доша маҳкам кардан накора мегад, оина чизи мезадаи трезаша чишаи яда корш мондага мега соҳибшон. нархаш 312 бо савдо дорад. дӯстон азиз, хай бисёри баъд такрора мекунем. хай одамое ки квартирахар ҳастем, рақамошо мондагӣ ҳастай, марамат маълумоти пурраша гиред. тоқа суми холӣ варианти алиши надо, фақат суми холӣ, марамат дига маълумото аз рақамошо. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар мақсад ки шурчаи нав гуфтага аст, Нориня дӯстони азиз, участкаи шурчаи нав ё ноҳияи Ёвон. хай дӯстони азиз, бештари маълумота худтон бипурсен. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардага аст, ки дӯстони азиз ҳавлиш мега бо боғ дорад, гирдаш мега полни забор варата задагӣ маҳкам. ҳуҷҷатош мега 100% обсол мегад ҳаст, мактаб медпункт дорад дӯстони азиз. хай хона мега замини ҳамвор, ҷои хуб дорад дӯстони азиз, бо хай рафта бинем. нархаш 152,000 сомон аст, боз муомила дорад, рақамош мондагӣ дига маълумотша гирем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз, дар пеши кирпичзавод гуфтага аст, деҳаи Туту. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст, ки документаш мега 100% аст, об мега дорад дӯстони азиз, 4 комната аст, якташ мега магазин аст дӯстони азиз, документаш 100%. нархаш ҳамагӣ 280,000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. будан дар комментария одамое ки дар шаҳри Кӯлоб бисёр хонаҳои арзон хоҳиш карда буданд дӯстони азиз, ин вариант пешкаш шид, мо баъди шумо мондем. оиди хона дӯстони азиз, шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ, рақамошо мондагӣ аст, маърифат карда занг занем, маълумотҳои пурра аниша аз рақамошон гирем. ва одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот хоҳед ки реклама кардам, дар рақамҳои болобуда аст 885 1225, WhatsApp, имо, Telegram ҳама чӣ пайваст дорад. чизе ки барои фурӯшӣ бошад роҳӣ кунем, мо реклама дам мемонем. хоҳиш мекунем ки лайкотон назанед, хеле лайкото сустай ва навори моро дар рафиқотон падилсаш кунем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дӯстони азиз, дар 60солагӣ гуфтага аст, соҳибшон кӯчаи 60солагӣ, улисаи 60солагӣ, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. бо дигар маълумот тариқи телефон. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки хонаҳош мегад бисёр аст, мақсад ки 4 дар хона аст, бо ду хона дига мегад, меҳмонхона отдельный, общем қариб ки 6 дар хона мешавад. хонаҳо хай ремонтҳои завонавӣ нест, средняи хе миёнаи бо агар хоҳем хитон мекунем. бо дӯстони азиз, навес дорад, ҳамом, ҳавз, мақсад ки молхона, ҳамихе чиёам доштаем. нархаш ҳамагӣ 290,000 сомон аст, бо и хуб муомила дорад. ана ки бо рақамош мондагӣ аст, кадомеда ки ягон маълумот нарасида бошад, ягон маълумотша хоҳад агар бо фаҳмида аниқтар кардам, дар рақамҳои поёнда занг занем. тоқа хосуми холӣ аст ки муомила мешавад. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар маҳаллаи Уртабод дӯстони азиз, бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки обсвет, гирдаш маҳкам, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. нархаш ҳамагӣ 250,000 сомон аст, боз муомила дорад. ин хона чихеле кутун дар шаҳри Ҳисор, дар маҳаллаи Уртабод бо чизи чорааш фурӯхта мешавад, дар нархе ки мондагӣ бо муомила мега дорад. дӯстони азиз, рақамошон аст, рақамо мегафон, шахсоне ки мехарен маърифат карда занг занем, маълумоти пурра ва аниша аз худашон гирем. кадоме ки дар навори мо квартираи маъқулӣ наёфт, хонаи маъқулӣ наёфт, дар комментария нависед ки аз куҷо дар кор аст, мо дар видеои оянда пешкашон мекунем дӯстони азиз, ва хоҳиш ки
лайк куразани навора паризаш кунед ва касоне ки мошинаи хонаи заминаи квартираи ягон техникаи дорад роҳ кунад мо реклама мекунем ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.